سلام، خبرهای رادیوی آزادی را از روز پنجشنبه 25 ایون من خیرمان بقوزاده تقدیم میکنم. شهروند تاجیکستان شبنم خدایدادова که با سبب در پیگردی بینی دولتی بودنش در قلمرو جمهوری بلاروس بازداشت شده است، از مقامات این کشور حقی پناهندگی درخواست کرد. در این باره به رادیوی آزادی تیموفی سلاتکوف، یک مسئول نمایندگی کمیساریات عالی سازمان ملل متحد در شهر مینسک خبر داد. По нашей информации, обратилась за статусом вчера. Пока заявление человека рассматривается, то никто его никуда возвращать не будет. Он будет находиться на территории Беларуси, пока не будет вынесено решение. В случае, если оно будет положительным, то человек останется в Беларуси. Но он будет, опять же, защищен от возвращения к себе на родину или в какую-то третью страну. Если решение будет отрицательным, то человек будет возможность иметь обжаловать это решение в суд. خدایدادова солҳои охир дар Русия зиндагӣ карда бо парастории пиронсолон машғул ва ба иттилои анҷумани ҳуқуқи инсон дар Осиёи марказӣ аз ҳаводорони гурӯҳи 24 буд дар интернет ҳукумати Тоҷикистонро танқид мекард. модари ӯ Ҷамила Худойдодова ки ҳамчунин ба милиса даъват шудааст, гуфт қазияи Шабнам аз моҳи январ ба ин сӯ мавриди таваҷҷӯҳи сохторҳои қудратии Тоҷикистон мебошад. گفتم کام گروپای نمی سوریا میرفت گیودا گفت که نمیدونم اون گروپای کام گروپای ده هست که هست. بعد ایشون دادم میده نمی قدر بلانکوی همی کپیای پاسپورت های اکتی صورت هم دختره گفتم من هم دختره همی گروپای ده امران مهم میامورا گفتیست. президенти Русия Владимир Путин гуфт ки қонун дар бораи агенти хориҷӣ бояд таҳрир шавад. Путин гуфтааст ки масъала дар ташреҳи иштибоҳии баъзе истилоҳҳои ин қонун аст ки дар баъзе ҳолатҳо ба обурӯи созмонҳои тарафдори ҳукумат зарба мезананд. қонуни соли 2012 бо ташаббуси худи Путин қабул шуда аз созмонҳои ҷамъиятии Русия тақозо мекунад ки дар сурати дарёфти маблағу кӯмакпулиҳои хориҷӣ худро дар сохторҳои давлатии Русия ба унвони маъмур ё агенти хориҷӣ сабти ном кунанд. Ин қонун боиси маҳкумияти фаъолон ва созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи инсон шуд. дар Тоҷикистон беш аз 500 тифл аз модарони гирифтори вируси заъфи масунияти бадан СПИД чашм ба дунё кушода олудаи ин беморӣ шуданд. дар ин бора ахиран дар душанбе масъулини вазорати беҳдошти Тоҷикистон хабар доданд. мутахассисон мегӯянд талош доранд суръати паҳншавии ин вируси марговарро дар Тоҷикистон шадидан коҳиш диҳанд. муҳимтарин кор дар ин самт огоҳии саривақтӣ аз вуҷуди вирус дар ҷисми инсон мебошад. имрӯзҳо бисёр яъне хизматрасониҳо ба заноне ки мубталои ҳамин беморианд пешкаш карда мешаванд то ин ки дарёфти вируси норасоии масунияти одам саривақтӣ бошад ва ҳангоми дарёфт кардан ҳамаи хизматрасониҳо пешкаш карда шаванд ва истифода бурда шавад аз тарафи зан то ин ки сатҳи паҳншавии бемориро аз 40% ба 2% оварда расонем. дар остонаи таҷлил аз 18-умин солгарди иди ваҳдат дар Тоҷикистон китоби нави профессори соҳаи иқтисодиёт Ваҳоб Воҳидов бо номи «Ваҳдат ва раванди гуфтугӯи тамаддунҳо» муаррифӣ шуд. ин китоб ки бо сарпарастии бунёди Авроосиё дар ҳаҷми 2000 нусха нашр шудааст, аз 2 боб иборат буда аз суханрониҳои раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ва пажӯҳишу мақолаҳои донишмандони тоҷик дар бораи ҷанги шаҳрвандии солҳои 90-уми кишвар иборат аст. ин китоб барои доираи бисёр васеи донишҷӯён, барои пажӯҳишгарон, барои онҳое ки имрӯз ваҳдати миллиро муқаддас медонанд хеле зарур аст. айни замон муаллифи ин маҷмӯа бо интиқодҳо дар бораи яктарафа будани ин китоб розӣ нест ва мегӯяд мухолифон ҳам бояд аз худ фаъолияти бештар нишон диҳанд. якчанд сол фаъолона онҳо иштирок карданд, дар инҷо фаъолона иштирок карданд, лекин оҳиста оҳисте ки онҳо аз кор рафтанд, албатта ҳисsaи онҳо аз назар намоён дур шуд. ин набудагии кори чӣ хел кара нишон медиҳад. онҳо бояд фаъол бошанд, баромад кунанд, ҳиссагузор бошанд, аз уҳдаи кор онҳо мебароянд. ман шахсони бисёр медонам ки онҳо дар истеҳсолотам кор карда истодаанд, баромад кунанд, нишон диҳанд, кори онҳоро албатта қайд карда мешавад. як ҷаҳонгарди чех мехоҳад савори велосипед 30,000 километрро дар 4 қитъа Осиё, Аврупо, Африқо ва Амрикои ҷанубӣ тай кунад. як нуқтаи сафари ҷаҳонии Пётр Мазал Тоҷикистон аст.
ҷаҳонгарди чех саёҳати ҷаҳонияш бо велосипедро аз дидори кӯли Байкал дар минтақаи Сибири шарқии Русия ва тамошои марзи Муғулистон оғоз мекунад ва қасд дорад бо велосипедаш худро ба кӯҳистони Помири Тоҷикистон низ бирасонад. сафарномаи худро бо аксу видеоҳо Пётр Мазал дар шабакаи иҷтимоии Facebook нашр мекунад. ӯ аз ҳоло хабар додааст ки аз миёни кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо аз Тоҷикистону Қирғизистон дидан мекунад, вале ба Ӯзбекистон, Туркманистон, Афғонистону Покистон бо сабаби мушкили гирифтани виза роҳ ёфта наметавонад. барои пайгирии сафари сайёҳи велосипедрони чех аз сайти радиои Озодӣ матолиби мо дар шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳи худ бохабар шавед.